хатм кардем, умед ба он доштем ки бо як маоши хубу ба ҷои кори хуб таъмин мешавем ва соҳиби хона мешавем. Азбаски донишгоҳ хатм кардем, инҷа кори хуб пайдо карда натонистем. Кор пайдо карда бошем, ҳам ки он маоше ки мо мехостем, ҳам маоша гирифта натонистем. Ҳамин сабаб сафар кардем ба муҳоҷират. Мақсад рафтан ба муҳоҷират чи? Яъне доштани хонаи шахсии худам. Ман наметавонам ки масалан то 10 соли дига, то 5 соли дига, то 3 соли дига бояд вай бошам, дар хонаи иҷора бошам. Вақте ки мо рафтем, гуфтанд ки интернет ва истиқомати ту ғайриқонунӣ аст, ту дар он ҷо зиндагӣ намекунӣ. Не ки мо рафтем, мо дар ҳақиқат он ҷо зиндагӣ мекунем. Гашта омадем, ҳеҷ илоҷи дигар намонд, мо миёнаравҳои байн ба дароварда, мо интернет моя гирифта, патент моя гирифта. Ман аслан самти муҳоҷиратам дигар кардан мехостам. Вақте ки ман ба Русия сафар кардам, ман ба мақсади сафар кардаму ба мақсади рафтам ки ман аз Русия истода ҳуҷҷат туғри мекунаму вай бамерам, Аврупо бамерам. Бо гузашти вақт масалан вая бояд камтар мунтазир шудан дар кор, вай виза шуданаш дар кор, дигар кор дига мо мунтазир шудем ва аз сабаби ки ҷанги Русия ва Украина сар шуд, тамоми давлатҳои Аврупо нисбат ба давлати Русия санксия эълон карданд. Тамоми он ширкатҳои сайёҳӣ ки дар вай кушода шудагӣ буд, дар Русия кушода шудагӣ буду, хориҷӣ буданд, аксари онҳо ширкатҳои аврупоӣ буданд, маҳкам карданд, яъне рус карданд, бурафтанд ба дигар ҷо. Он ҳуҷҷатҳое ки мо нимбуд мондагӣ буд, мо мондем ҳамонҷа, шах шудем, яъне ки мо дигар ҷо муроҷиат карда наметонистем. Ман тасмим гирифтам ки бояд ба Тоҷикистон биёям. Ман чандин нафаро ё рафиқо занг задам, гуфтанд ки инҷа бам ҳаст, масалан ҳамун ширкатҳое ки дар Россия маҳкам шуданд, дар Тоҷикистон кушода шудагӣ ҳастанд.